салом бинандагони азиз ва дӯстдорону ҳаводорони варзиш, бозам пешниҳоди шумо аст барномаи ҷоми мухлисон аз телевизиони варзиш. довар мешавем ки барномаи мо махсус бахшида шудааст ба ҷоми ҷаҳоне ки айни ҳол дар Федератсияи Россия баргузор шуда истодааст ва чуноне ки гуфтем суолҳои мо пурра омода шудаанд аз таърих то ба имрӯзи ҷоми ҷаҳон. Ва имрӯз боз мо омода ҳастем ки тӯҳфаҳоро ба ғолибон, аниқтанаш ба фаъолони барнома ки метавонанд ба суолҳои мо посух гардонанд супорем. Бо мо бошед, якҷоя тӯҳфаҳояшонро хоҳем супорид. салому алайкум, мо аз телевизиони варзиш мо як барнома дорем, ҷоми мухлисон ном дорад. мо суолҳо оид ба ҷоми ҷаҳон, оид ба футбол пешниҳод медорем. Агар шумо донистед, мо ба шумо тӯҳфа медиҳем. иштирок менамоед? бале. акнун худро муаррифӣ намоед. номи шумо? ман Мирзо Шариф. суолҳоро айни ҳол беҳрӯз пешниҳод медорад. шумо омода бошед барои посух гуфтан. соли аввал чунин аст. соли 2026 ҷоми ҷаҳон якбора дар 3 мамлакат баргузор мегардад: иёлоти муттаҳидаи амрико, Канада ва Мексика. бигӯед ки чунин ҷомгузаронӣ дар гузашта ҳам буд ва ё бори аввал аст? ба фикри ман бори аввал аст. ба чӣ далел шумо бори аввал мегӯед? барое ки набуд. суол посухашро ёфт, яъне дуруст аст. агарчи мо 1 дақиқа вақт доштем, вақт ба итмом нарасида, шумо ба суоли мо посух гуфтед. шумо хеле фаъол худро нишон додед. мо 3 суол дорем амагӣ. мегзарем ба суоли дигар. мундиал чӣ маъно дорад? 1 дақиқа вақт дорем. мундиал. агар аҳамият дода бошед, дар бисёр гузоришҳои телевизионие ки айни ҳол аз ҷараёни ҷоми ҷаҳон меравад, дар баробари ҷоми ҷаҳон мундиал низ мегӯянд. намедонам ростига. ба суоли 3 мегзарем. аввалин голи ҷоми ҷаҳонро ки ба ҳадаф расондааст? шумо метавонед бигӯед ки бозингари куҷо буд? номашро ҳам нагӯед мешавад. аввалин бор яъне Уругвай чемпион шуда буд, лекин голи аввалро ҳамун Уругвай ба фикрам задагӣ. барое ки худи ҳамин Уругвай сар кардам бозиро. бале, Уругвай бозии аввалро сар кард, чуноне ки шумо гуфтед, яъне ки дар кушодашавӣ бозии аввал бозии Уругвай буд. рақиби Уругвайро медонед ки кадом давлат буд? мева соли 38 буд, мекай буд, таёдам нест. не мутаассифона шумо ба як суоли мо агарчи посух гуфтед, ба 2 суол посух нагуфтед ва мо наметавонем ба шумо тӯҳфа диҳем. саломат бошед. ташаккур барои иштирок. бинандагони азиз, барномаамонро идома медиҳем ва ҳамсӯҳбати навбатии худро мекобем то ин ки ба суолҳои мо посухи аниқу дақиқ диҳам. ассалому алайкум, мо аз телевизиони варзиш. футбол тамошо мекунед? маълумот доред ҳадди ақал дар бораи футбол ҷоми ҷаҳон? барнома дорем, ҷоми мухлисон ном дорад. баъзе аз суолҳо оид ба футбол пешниҳод медорем. агар шумо донистед, соҳиби тӯҳфа мегардед. розӣ ҳастед иштирок намоед? хуб, биёед як бор худатонро санҷед. акнун худатон муаррифӣ намоед. Шамсиддин Сайфулло. Шамсиддин ва Сайфулло айни ҳол беҳрӯз ба шумо суол пешниҳод мекунад. суолҳо хеле оддиянд ва шумо тавсия медиҳем ки саросима нашавед. шумо 1 дақиқа барои фикр кардан вақт доред ва озодона фикр карда посух гӯед. соли 2026 ҷоми ҷаҳон якбора дар 3 мамлакат: иёлоти муттаҳидаи амрико, Канада ва Мексика гузаронида мешавад. бигӯед ки чунин ҷомгузаронӣ бори аввал аст ва ё дар гузашта ҳам буд? дар онҷо нашунидед ки оянда оид ба баргузории ҷоми ҷаҳон чӣ гуна нақшаҳо ҳастанд? якум бора. якум бор чунин баргузор мегардад. бо кадом далел мегӯед ки бори аввал аст? ба хотире ки нашунидем, шунидагӣ нестем. шуморо табрик мекунем. ба соли дигар мегузарем. мундиал чӣ маъно дорад? мундиал? бале, дар бештари гузоришҳое ки айни ҳол
аз ҷараёни ҷоми ҷаҳоне ки дар Федератсияи Россия баргузор шуда истодааст, ин калима истифода бурда мешавад. яъне маълумот надоред. ҳоло шумо чанд сонияи дигар вақт доред барои фикр кардан? вале агар бори аввал аст ки чунин калимаро мешнавед, боварӣ дорам ки мушкил аст. бале хуб, агар розӣ бошед мо суолро иваз мекунем. ба суоли сеюм мегузарем. аввалин голи ҷоми ҷаҳонро ки ба дарвозаи рақиб худ ворид кардааст, яъне ки ба ҳадаф расондааст? аввалин голи ҷоми ҷаҳонро, бале. аз таърихи ҷоми ҷаҳон маълумот доред? на он қадар бисёр. шумо медонед ки дар ҷоми ҷаҳоне ки бори аввал баргузор гардид, кадом дастаҳо бозии аввалро гузаронданд? агар ки инро надонед, шояд шумо ба суоли мо посух гуфтан натавонед. ба ҳар ҳол ба шумо ташаккур, ки дар барномаи мо иштирок кардед. салом. салом алейкум, мо аз телевизиони варзиш. бигӯед ки шабакаи варзишро тамошо мекунед? бале. ҷоми ҷаҳон оид ба футболро тамошо кардаистед? бале. мо як барнома дорем, ҷоми мухлисон ном дорад. дар ин барнома мо оид ба футбол суол пешниҳод медорем. агар шумо донистед, посухи дуруст додед, ба шумо тӯҳфа медиҳем. розӣ ҳастед иштирок намоед? бале. то ондаме ки берӯз суолҳояшро омода мекунад, шумо худатонро муаррифӣ кунед. ондаме шумо чи? али. ман мирзамиддин. баҳриддин. шумо фикр мекунам ба суолҳои мо посух мегӯед? ягон маротиба ҷоми ҷаҳон дар ду қитъа гузаронида шудааст? бале. гузарондагӣ аврупо, осиё. дар русия. ба кадом далел мегӯед ки дар русия? барое ки дар ду қитъа дохила авруподау осиёда россия ҷойгирад. шояд фикратон ғалат бошад. шумо як дақиқа барои чӣ шумо таваҷҷӯҳ зоҳир намудед ба ин ки аз куҷо хулосабарорӣ намудед? барое ки ҳамин россия дар ду қитъа дохила ёфтад. ози ҳам ҷоми дар аврупо ҳам дар осиё. бале. ҳам ҷоми ҷаҳон ози ҳамҷа рафта сайку. шуморо табрик мекунем. посухи дуруст. шумо дуруст аст. воқеан исбот намудед ки шумо мухлиси футбол ҳастед ва пайваста футболро тамошо менамоед. хуб, мегузарем ба суоли дуюм. исландия чанд маротиба ба ҷоми ҷаҳон роҳ ёфтааст? шумо як дақиқа вақти фикр кардан доред? шояд аз рафиқонатон мепурсед, шояд занг зада мепурсед. фаъол бошед. як маротиба. як маротиба. кадом сол? 2018. 2018. қаблан роҳ наёфта буд ба ҷоми ҷаҳон? не наёфта буд. хуб, ин суол ҳам посухи худро ёфт. шуморо бори дигар табрик мекунем ва мегузарем ба суоли севум. дар ҳоле ки шумо ба суоли севуму посух ёфтед, соҳиби тӯҳфа мегардед. дар ҳоле ки агар суол ба шумо мушкилӣ кард, шумо метавонед аз рафиқони худ ва ё аз як роҳгузар ва ё нафареро бо телефон пурсон шавед. бале, шумо аллакай ду суолро посух гардонидед. кӯшиш намоед ба суоли сеюм низ посух гардонед, зеро ба гирифтани тӯҳфа наздик омадед. бале, хуб, мегузарем ба суоли сеюм. омода бошед, мантиқан фикр кунед, саросима нашавед ва посух. дар баробари уругвай дар соли 1930 кадом давлатҳо хостори он буданд ки ҷоми ҷаҳони аввал дар давлатҳои онҳо бигузарад? яъне имконияти қабул кардани ҷоми ҷаҳонро доштанд. маҳаммад, кӯмак намоед. франсия. италия, нидерландия, испания, польша. биёед посухи худи шуморо мешунавем. шумо чӣ мегӯед? италия, нидерландия, исландия. хуб, берӯз чӣ мегӯяд? қабул мекунед посухи? танҳо ду давлатро дар ин ҷо дуруст гуфта истодаед. се давлати дигар аст. як кӯшиш кунед, шояд ки ба хотир биёред. шумо гуфтед нидерландия, испания, италия. италия. як давлат дигар. франсия. англия. ирландия. не. португалия. дақиқае ки мо барои посухи ин суол ҷудо карда будем, аллакай хотима ёфт. аммо шумо ки ду суоли моро посух додед ва дар суоли сеюм ба посух наздикед, мо ками дигар барои шумо вақт медиҳем ва як кӯмак мекунем. ин давлат ҳарфи аввалаш ш мебошад. швейтсария.
شویتسیا. یعنی شما شویتسیا انتخاب کرد. بله. پاسختون رو عوض نمیکنید؟ نه. مبارکتون با تحفه از جانب تلویزیون ورزش و از برنامه جام مخلصان. سلامت باشید و شما برای کار خانم. السلام علیکم. ما از تلویزیون ورزش فوتبال تماشا میکنید؟ Иногда. معلومات دارید کمی درباره فوتبال؟ Ну да. ما یک برنامه داریم. سوال پیشنهاد میکنیم از فوتبال. اگر دانستید صاحب تحفه میگردید. راضی هستید اشتراک نمایید. ما سوالهایمان رو پیشنهاد میداریم. شما یک بار خودتون رو میسنجید. شما یک دقیقه وقت دارید برای جواب دادن هر یک سوال. میگذاریم با سوال اول. کانادا چند مرتبه میزبان جام جهان بود؟ یعنی در کانادا چند مرتبه جام جهان گذرانده شده است؟ Канада, да? Один раз? 4 бар. 4 раз. یعنی یک مرتبه. Бале, я марутмам. پاسخی نادرست. با سوال دیگر میگذاریم. در برابر روسیه کدام دولت ها بودند که میخواستند جام جهانی سال 2018 یعنی عین حال بر روسیه رفته ایستاده است؟ علاقه شما پای بردید که من چی میخواستم بگم؟ اول وریانت ها میشه چند دولت ها باید برگزار گردد. بعد مثلا یک تاش آواز میگیرد اموجه مثلا روسیه بسیار آواز گرفت روسیه ده برگزار گردیده ایستاده است. ولی اگر باز همون وریانت ها کیو بودن؟ کدام دولت ها بودن که میخواستند باید Германия, Саудовская Аравия ва бо кадом? متاسفانه وقت هم به انجام رسید اما در میان دولت هایی که شما گفتید حداقل یک دولت نبود که با روسیه آنجا در مبارزه باشد. ما نمیتوانیم با سوالی که به شما پیشنهاد کردیم پاسخش رو بگیم چرا که ما این سوال رو باز به دیگران میدیم. خب به هر حال سلامت باشید. رحمت. سلامت. اینجا وقتی به برنامه ما جدا شده به انجام رسید. ما رو میباید برنامه رو خاتمه بخشیم. تا برنامه های دیگر خیر.